ба номи худованди бахшандаву меҳрабон. Тӯй ё издивоҷ дар хоб. Тӯй ё издивоҷ дар хоб таъбирҳои гуногун дорад ва аз ҳолати шахс ва ҷузъиёти хоб вобаста аст. баъзе таъбирҳои маъруф барои шахси муҷаррад метавонад башорати издивоҷ шодӣ ё оғози марҳилаи нави зиндагӣ бошад. барои шахси оиладор метавонад ба масъулияти нав, тағйирот ё рӯйдоди муҳими зиндагӣ ишора кунад. тӯи орому бемусиқӣ дар таъбирҳои исломӣ аксар вақт нишонаи некӣ ва баракат дониста мешавад. тӯи бо сару садо, рақсу мусиқии зиёдатӣ бархе аз муаббирон онро нишонаи ташвиш ё озмоиш таъбир кардаанд. издивоҷ бо шахси ношинос метавонад рамзи тағйироти муҳим ё оғози кори нав бошад. таъбири дақиқ ҳамеша ба ҷузъиёти хоб ва ҳолати хоббин вобаста аст. агар шумо хобе дидед ки дар ин таъбирҳо вуҷуд надошт, дар комментария нависед ва ҷавоби худро бигиред.